ассалому алайкум дӯстони азиз. хонаи фурӯши имрӯзамон дар рӯ ба рӯи таваллудхонаи рақами 1 кӯчаи қазоқонда назди 102 микрорайонда ҷойгир мебошад. аз ин тараф эстакадаи 82, аз ин тараф 112 микрорайон, аз ин тараф 82 таваллудхонаи рақами 1 ва аз ин тараф Зарнисор. хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир мебошад. бисёри бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз 15 ошёна иборат мебошад. хонаи фурӯши имрӯзамон дар сеюм ошёнаш ҷойгир аст. мана ҳамин подъезд. дар дохили бино ду талифт аст дӯстони азиз. подъезд ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. се хонага кардагианд бо масоҳати 68 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 15 ошёна иборат мебошад. хона бо таъмири нав таъмин аст. баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. ин даромадгоҳи хона роҳрав. дар ин ҷо ҳамон муҳоҷатхона, ошхона ва кладовка, якум, дуюм ва сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. аз ҳамон муҳоҷатхона шурӯъ мекунем. ҳамон системаи вентилятсия ҳаст. ҳоҷатхона амни системаи вентилятсия дорад. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. дуюм ҳуҷра. чӣ хеле ки мебинед, ҳама ҳуҷраҳо бо таъмири зебо таъмин мебошад. дар бино отопления гузарондагӣ, ҳама батареяҳо часпондагӣ. тирезаҳои хона бошад. тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунад. марҳамат дӯстони азиз. хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир мебошад, чунки ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид ва ғайра дар наздикии хона қарор доранд. ва ин бошад охирон, яъне сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. мегузарем ба ошхона. ва ин бошад ошхона дӯстони азиз. ва дар дохили ошхона боз кладовка аст. нархи хона бошад 950 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.